ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи назарин саломати хубай магазини Закия омадагем. Духтаро рӯзои наздик иҷа бо плакатш мешавад, ба ҳазур ба пайдош мекунем. Мана марама духтаро аксияи навбатӣ пешниҳод шудагай ҳами қадар двойкачои фасон овардиян. нархо медонен чанд сум? 40 сум 50 сум бовар мекунен. сапука ки хушрӯ иҷа даями навараждиён сар карда то падрасковира либос ҳастай. ҳам борои люкс доранд, ҳам борои мисол арзонтарак. бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, ина 33 магазин, ряди магазинои шаги. Аз иҷа доим навор мекунам, аллакай муштариё, аллакай подписчикои мо медонанд ки ин магазин чихе аксияҳои зур дора. марама духтаро аксияи навбатии имрӯзаи мора пайгирӣ кунен. ҷидогона ҳозир ҳамаша роли карда нишон метам ки кадомаш 40 сумай 50 сумай мисол ё ки дигар нархай. хулас биёен духтаро омада наметонен нависен, доставкатон мекунанд. аксияи грандиозни рафтестай духтарако як борак хушругии двойкора бинен. ина двойкачои фасони 80 сомона 40 сомон шудагай бовар мекунен дар магазини Закия. духтарако 40 сомон кадомеша мегирен. ҳамқа хушручае садик пушакда, хона пушакда, берун пушакда беҳтарин вариантай ҳамагӣ 40 сомон. ва ёра бинен ё муслинаи материалошон киртачора диден 40 сомон. бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, чандум магазинен 33 магазин, ряди магазинои шишагӣ, магазини Закия. духтарако успет кунен иққаи хушрӯвай духтаро муслинаи материалош ҳам қафасончай остин калта, остин дарроз размеро ҳастай. ина марҳамат биёен магазини Закия харидорӣ кунен. духтарако омада наметонен нависен, доставкатон мекунанд. рақамо ҳаст дар экран. ишам фасон иёхчон то қаъна иққаи киртача хушрӯвай духтаро бовар кунен. ҳам материалакаш фасонай, ҳам духтакша бинен охи чихи хушрӯвай. марама дина касседа дар кор духтаро ҳатман омада тамошо кунен. ва ира бинен духтаро иққа хушрӯвай двойкача акция рафтестай 50 сомон бовар мекунен. ина марҳамат духтарако дар магазини Закия аксияи беҳтарин 50 сомон хушругиша диден двойкара 50 сомон. бо хабар бошен духтарако аз аксия қафо намонен. ана и моделакошам ҳастай 50 сомон. ана ина мудакошам ҳастай поёнтарак нишон диден 50 сомон. марамат кассе омада наметонанд нависен, доставкатон кунанд ё ки биёен. бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза духтаракои азиз, 12 дарвоза, ряди магазинои шишагӣ, 33 магазин. ира бинен қои хушрӯвай. мана марҳамат духтаро шортикчаш кати будай 50 сомонакем. ва падаркаям барен, кӯдакотон дам гирен сабукаки хушрӯ. хулас ҳама тарафа. вай ва ира бинен иш бо аҷоибот фасон, иш бо аҷоибот хушрӯ гуфти гапои ласинчадороша диден. туркия оригинала иёшам 50 сомон кардагиян. тамошо бино. марҳамат барои тӯҳфа мегирен, барои савдо мегирен, барои фарзандотон мегирен. вариантакои беҳадам хушрӯ бо нархи дастрас. 12 дарвозаи Тилло бозор, 33 магазин, магазини Закия. страничкашон отметит кардагим ва ёшонам номерошонам мондагим дар рӯи экран. бинависем бо катихчонам суҳбат шавед. ана и тройкачора бинем бо чихи хушрӯ иёшам 50 сомон. духтарако то охири навора тамошо кунен мебинен двойкачо аҷоибот фасонан ҳамаш 50 сомонӣ. марҳамат касседа дар корай. ира бинен охи чихи хушрӯвай. иҷа дози моделам қа бисёрай аксия эълон кардагиян 80 сомон 90 сомоно ҳамаш 50 сомон шудагиай. марҳамат биёен. бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, 33 магазин, магазини Закия, ряди магазинои шишагӣ даяй. мана диден ами моделакора чихи хушрӯвай. ҳозир то охира бинен дига моделошам ҳаст 50 сомон бовар мекунен. ина двойкои хушрӯ 50 сомон. ана и моделакора диден чихи фасончанд. мана миноям двойкаян 50 сомон. ина шортикчош кати ҳозир сезони ҳамино омадай. бовар кунен садик пушакда, ягон ҷо равакда хушрӯчаяй диден 50 сомонаке духтаро. материалош боша роҳатай барои кӯдак. ина и моделшам ҳастай ҳамагӣ 50 сомон. ина инош бо туркиян духтаро аксия эълон шудагиай. ҳаминошам 50 сомон шудан духтаро. успет кунен ки тамом нашава. мана ин моделшам ҳастай 50 сомон. марҳамат кадомеша мегирен 50 сомонӣ. ана бадана и фасонакошам ҳаст, платишка доран, рукча доран. иношам ҳамин нарх духтаро 50 сомон. диден чихе моделакои хушрӯ 50 сомон. интихоб зиёдай духтаро барои ҳавай. чихеле гуфтам то охира бинен, интихоб кунен.
иқайи хушрван материалошон муслинанд духтаро кӯдакако роҳат мекунанд материалда 40 сомон қанас 40 сомон ана ино боша 50 сомон 12 дарвозаи тилобозор духтаро 33 магазин ради магазинои шишагӣ марамат биёен айпеш бинен интихоб хеле ва хеле зиёдай хеле ва хеле арзонай нархо духтарако марамат боварӣ дорум махултон меша размеро бошад ҳамиё айнавараждёни сар мешан то 3 солара ҳастанд мана марамат 2 то 6 солара размер меёбен духтаро ҳам нархи дастрас ҳам интихоби васеъ дар магазини Закия духтаро марамат биёен духтарако нигоҳ кунед чӣ хеле босакҳои хушрӯ ёфтагем барои кӯдакотон нархҳои арзон кати бинен чӣ хел фасончаанд икртачо ҳамагӣ 40 сомон бовар мекунед ина марҳамат биёен магазини Закия ҳамагӣ 40 сомон анамихе киртачои фасони маечни ози то охири навора тамошо кунед белмандоям омадагиай паплинои белмандои хушрӯ ушам нишон метем мана 40 сомон ана ин намудош боша паплина ки белмандои кӯдак роҳат мекуна шушта мепӯшонед 50 сомон ира бинед размерашон чӣ хелани нура ай 4 сола то 6 солара будай бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза 33 магазини Закия духтарако нигоҳ кунед интихоба бинед иҷада бо комбинированиша мастай чандрангаш ярангаш хулас ҳама намудуш ҳастай нархо бошад 50 сомон марамат биёен и цветам хушуча ира бинен кӯдакакода беҳтарин вариант барои садигравишон барои ҳаррӯза пӯшиданшон ҳамқа хушрӯва ира бинен охи аҷоибакай нарх шок 50 сомон сабук хушрӯ арзон марамат духтарако омада натонен бинависен доставкатон мекунанд страничкашона ман мемонам ино страничка надоштанд ман ҳамиқа вақт навор мегирифтам инстаграм надоштанд ози интернет магазинам кушодагиам бидроен бо даоҷа бинен ана бад инаи двойкачоша бинен охи аҷоиб и 60 мая анаи моделако 60 сомонай юбкача дораду футболкача двойкаи хуш руча ира бинен охи и шортика ё юбкача ина двойкача да гап нест духтаро нарх 60 сомон марамат рақамо ҳаст бо ҳамроҳи хучонам суҳбат шавен ина духтарако двойкачои фасони бачагиам дорад магазини Закия нархҳои беҳтарин сабука ки тобистоная шортикакошон лёная майкаш пахтагӣ марамат 40 сомон двойкача ина ин намуд ҳастай бо ёшам 40 сомоная мана инакоям 40 сомон марамат касседа дар корай анамихе майка шортикакои хушрӯ нархошон 40 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза духтаро 12 дарвоза 33 магазини Закия духтарако ма рақамошонам мемонам инаминам қасифатошон зурай духтаро ихлиш тоқая ё 40 сомонай ҳам хасифаташ хушрӯай ҳечи намеша ана баъд бо ина двойкои Мики Маус ҳастай иноям двойкаян ино 50 сомонан турки 50 сомон турецки двойкача шушта мепӯшонен кӯдакода марҳамат дар кортон боша размерош кати ҳамаш ҳаст биёен магазини Закия духтаро бачагиам ҳаст духтариам ҳаст қайбо хушрӯа 40 сомон хушрӯаи 40 сомон ина падаркаям барои хушрӯаи духтарако барои хитонам гирен фарзандотон барои фурӯшам гирен борошон борои хушрӯвай арзонай необычнияй марамат биёен страничкашона ма отметит мекунам бидроен бо новинкошона дар страничкаи хичон пайгирӣ кунен мана кадомиша мегирен 40 сомон двойкачои арзон мепурсиден духтарако марҳамат тобистона двойкои фасони бачагӣ сабука ки хушрӯ 50 сомон ҳамагӣ нигоҳ кунен чихе хушрӯчаи шортикошон кати 50 сомон духтарако успед кунен биёен тамом нашава бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 33 магазин ради магазинои шишагиай магазини Закия марамат духтаро хушрӯгиша бинен 50 сомон нами двойкачо ҳамаш бачагӣ ҳамаш фасонча 50 сомон ина размерои калонтаршам ҳастай майдашам ҳастай хулас кадом расветка кадом размер дар корай ҳатман биёед иқаи яка хушрӯам ваёшон кати ана шортикошон кати мана шортикошонам фасон хучонам 50 сомоне духтаро марҳамат туҳфада мегирен савдода мегирен фарзандотонда мегирен ҳатман мағозаи Закия биёен духтаро бо иқаи ёш фасонай мана марҳамат 50 сомон ира бинен
50 сомон. страничка надоштан ҳозир ки шудагиян инстаграмда бидроен бо даруҷа тамошо кунен новинкаошуна. страничкашуна отметить мекунам. ҳатман подписаться кунен дӯстони азиз. Мана марамат ҳамаи он чизое ки дидестен ку акция кардагиян 50 сомонӣ. ҳозир бачагиёша нишон додестам, лекин ролики духтариам гирифтагием бинен. И турки анай двойкачош турецкий ино 60 сомон. размерои калона ки хушру материалошунам фасонай шута кудакотонда мепушонен. И рангора бинен охчиқи хушручан. Мана марамат нависен бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен духтаракои хушру. ва ира бинени қа хушручаяй духтаро. акция рафтестай 50 сомон бовар мекунен. акцияи грандиозни. марамат чандта расветка дора. дар мағозаи Закия ҳаминако 50 сомон шид. бозори Корвон ира бинен чанд свет дора. инаи моделаш бо шортикиш будая. бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 33 магазин. ряди магазинои шишагӣ сабука хушруваки тобистона 50 сомон. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. марамат муроҷиат кунен. доставка низ доранд. ира бинен охе аҷоибака 50 сомон духтарако. туҳфаям барен фарзандотондам гирен хушручаян 50 сомон. бо медонен духтаро анаи киртачоша бинен чихе хушрувай. иношам 50 сомона. диден и шашта хушру майла ҳама духтаро анаи киртачора бинен муслинай материалшон янамуд хушрувай кудак дар роҳатай. ирам 50 сомон кардагиян. материалакош хушру фасонакош аҷоиб. мана 50 сомон садик равак ҷо равак гуфти гапо хона пӯшак хулос ҳамашда мешава. ина хеле футболкачоям ҳаст. иноям 50 сомонанд. и размеракои калонай ва ёям 50 сомон. бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 33 магазини Закия ряди магазинои шишагӣ духтаро. духтарако ира бинени қа хушручаян. медонен акция шидай 80 сомон бовар мекунен дар мағозаи Закия. ина акция беҳтарин рафтеста. киртачои фасон 80 сомон. ани хел двойкачо 80 сомон. и двойкора бинен ай киртача ина сиёшам бинен чихе хушручай. марҳамат омада натонен нависен доставкатон кунанд. баъдан ай двойкара бинен духтаро. тигрози модадайку леопард тигр ина дар кортон боша кудакотон даям омада. азанам хе тигракои фасон леопардакои фасон харидорӣ кунен 80 сомон. материалакошам аҷоиб фасонакай 80 сомон. размеро бошад ҳамаш ҳастай. бозори Корвон ёшиқа хушручаян. туркияна ҳаминам 80 сомон. размерошон чӣ хелани нора? то 8 солара мешава. то 8 сол. дине то 8 солара мешава. 4-5 сола. 80 сомон. ласинои оригинал футболкачаи оригинали турки шушта мепушунен духтаракотонда. духтаро рангошам бинен чихе хушрувай. бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 33 магазин ряди магазинои шишагӣ магазини Закия. марҳамат омада наметонен бинависен доставкатон бикунанд. интихоб дар ҳақиқат ҳам беҳад зиёда беҳад фасони хушрувай. мана 80 сомон. ина майдатаракоша диден 80 сомон. анаи қисма бинен да духтаро. инами ҳамаям двойкачо 80 сомониян. дидена чихе фасон. инам дакушам 80 сомон. паплинакай эзорош сабуки хушру барои кудак роҳат. мана 80 сомон. чандта ранг доштаай 80 сомонӣ. биёен духтаро бо айпеш бинен хитон. ишам 80 сомон. анами двойко духтарако 250 сомон буд. акция рафтестай 150 сомон штагай успет кунен янамуд хушручаяй. иҷада чанд фасонош ҳастай. ина марҳамат охири навора тамошо кунен. бо аз ин да фасоношам ҳаст ки қимат будан бо арзонтар шидан. мана 150 сомон 250 сомон. кадомиша мегирен? ина 150 сомонӣ. бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 33 магазини Закия материалошон мулоимак хушрувак двойкача двойкаи фасони 250 сомон ки шумода 150 шид. марҳамат 33 магазин ряди магазинои шишагӣ 12 дарвоза. марҳамат биёен тарафи Тилобозор. инаи серишам хушру. иш чанд сумаяй? ишам 150 ая. ира бинен чихе хушрувай. размерошонам ё чихелан? 4 сола сар мешавад то 6
ай 4 сола то 6-7 солара размер ҳастай. Хулоса ина марамат биёен аз наздик бухтон бинен. Омада натонен. Нависен доставкатон мекунанд. Ана инора гуфтум духтаро, ина мино 350 сомон буд. Ҳози акция рафтеста 250 сомон шид. Марамат бинен чихо хушрӯай. Ҳамин сезонда аҷоиботай. Ина буркошам, футболкачашам хушрӯй астай ки мана ҳар рӯза ягон ҷо рафтанак дам хушрӯай, сади кушак дам хушрӯай. Размерошон чӣ хелай? То 8 солара размер ҳастай. Диден ай 3 сола 2 сола то 8 солара размер ҳастай. Мана баъд рубашкагиё бо бадай. Иё баминае нархошон 250 сомон бо арзон меша. Мана марамат бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 33 магазини Закия. Духтарако нигоҳ кунен. Иҷада медонен двойка, тройка, киртачои фасон, боракои хушрӯам қа бисёрай, ай 40 сомон сар мешава нархи двойкои фасоншон. Ана хе киртачои хушрӯ доранд. Хулас ҳам духтарона, ҳам писарона аями размерои подростковӣ, аз размерои малютка то подростковира доранд.